ассалому алайкум бинандагони азиз, барномаи имрӯзро оғоз менамоем ва бароятон сарҳати муҳимтарин ахбори рӯзро пешкаш менамоям. таҳқиқи марги Умаралӣ Назаров дучори мушкил шудааст. Вазорати адлия ҳамаи вакилони мудофеъро аз ғалбер мегузаронад. Муҳиддин Кабирӣ дар Аврупо аз поймолшавии ҳуқуқи башар ва фишору таъқибо нақл кард. 16 сол ҳабси Саидов барои қочоқи героин бо арзиши 800 миллион рубл. таҳқиқи марги Умаралӣ Назаров дучори мушкил шудааст. Консулгарии ифтихории Тоҷикистон дар Санкт-Петербург дар ҳамоҳангӣ бо сафоратҳои ин кишвар ба унвони додситонӣ ва Кумитаи федералии тафтишоти Санкт-Петербург нота ё ёдошти эътирозӣ омода мекунад. дар ёдошти эътирозӣ аз ин ду ниҳоди шаҳри хоста хоҳад шуд, ки ба парвандаи марги Умаралӣ Назаров, кӯдаки 5 моҳаи тоҷик, расидагии одилона сурат гирад. Консулгарӣ мегӯяд, дар идораи полиси ноҳияи Адмиралтейск ва хадамоти ноҳиявии муҳоҷирати ин ноҳия ҳуқуқ ва салоҳиятҳои вакилони мудофеъро сарфи назар мекунанд ва ҳимоят аз ин парвандаро ба мушкил рӯбарӯ намуданд. ба гуфтаи вакилони мудофеъ, аз ҷониби муфаттишони парванда талошҳои мушоҳида мешавад, ки мехоҳанд падару модарро дар марги кӯдак гунаҳгор нишон диҳанд ва гунаҳгорони аслӣ дар канор бимонанд. Манучер Ҳамзаев, корманди Консулгарии ифтихории Тоҷикистон, мегӯяд, сабаби навиштани ёдошти эътирозӣ ин аст, ки Кумитаи тафтишот ва додситонӣ ба ҷониби ҳимоят ва ба ҷабрдидаҳо дар бораи ин парванда маълумот намедиҳад. ҳоло ҳеҷ гуна ҳамкориро эҳсос намекунем. Вакилони мудофеъ ба консулгарӣ мегӯянд ва шикоят мекунанд, ки ҳамдигарфаҳмӣ вуҷуд надорад, афзуд ӯ. ҷониби тафтишот дар бораи рафтори кормандони полис нисбат ба марги Умаралӣ Назаров ва модари вай ҳеҷ тасмим нагирифтааст. Вакилони мудофеъ мегӯянд, ҷониби тафтишот талош дорад расидагиро ба самти дигар бибарад ва гӯё собит созад, ки кӯдак аз сармохӯрдагӣ фавтидааст ва барои ин беморӣ модари кӯдак гунаҳгор аст. барои ин кор муфаттишон намунаҳои бемории сармохӯрдагиро низ гирифтаанд. Огат Седлина, яке аз 4 вакили мудофеи ин парванда, дар шаҳри Санкт-Петербург мегӯяд, ҳарчанд ҷониби тафтишот кормандони полис ва хадамоти федералии муҳоҷират бозпурсӣ кардааст, вале натиҷаҳои онро аз вакилони мудофеъ пинҳон медорад. ба ҷуз ин мақомот ҷониби ҳимоят ва ҷабрдидаҳоро бо натиҷаҳои аввалини шикофтани ҷасади кӯдак ошно накардаанд. дар ҳамин ҳол Михаил Федотов, раиси шӯрои ҳуқуқи башари назди раиси ҷумҳурии Русия, ҷудо кардани тифли 5 моҳаҳои тоҷик Умаралӣ Назаровро аз модараш ҷиноят хонд. Федотов рӯзи 5 ноябр дар суҳбат бо расонаҳои Русия гуфт, додгоҳ мушаххас хоҳад кард, ки дар марги Умаралӣ ки гунаҳгор аст, аммо афзудааст, ин ки маъмурони полис тифли 5 моҳаро аз модараш ҷудо карданд ҷиноят аст. аз ин пештар Илия Шаблинский, узви ҳамияшӯро, ба пойгоҳи хабарии ТАСС гуфта, ки чунин рафтори маъмурони полис дар ягон паллаи тарозу намеистад, зеро онҳо барои ҷудо кардани Умаралӣ аз модараш ягон асоси ҳуқуқӣ надоштанд. ҳоло Консулгарии фахрии Тоҷикистон ва вакилони мудофеъ ба додгоҳ шикоят фиристоданд ва хостанд, ки тасмим дар бораи депорти Заринаро тағйир диҳанд. додгоҳ барои баррасии ин шикоят 12 ноябр ҷаласаи додгоҳӣ таъин кардааст ва то он рӯз Зарина дар қаламрави Русия хоҳад монд. бо вуҷуди он, ки муҳлати 15 рӯза барои ихроҷаш анҷом ёфтааст, дар ҷаласаи додгоҳи вакилони мудофеъ ва кормандони Консулгарии фахрии Тоҷикистон дар Санкт-Петербург метавонанд ширкат ҷӯянд. Зарина қонунҳои иқоматро риоят накардааст, вале дар ин парванда вай ҷониби ҷабрдида дониста мешавад. ба ин далел ин масъалаҳоро додгоҳ 12 ноябр дар ҷаласаи худ дар тарозу хоҳад гузошт. аз ин баъд ҳамаи вакилони мудофеъ ва адвокатҳо пеш аз шурӯъи кор аз санҷиши комиссияи махсуси Вазорати Адлияи Тоҷикистон гузашта, инчунин баъди муҷаввази адвокатиро гирифтан, дар тӯли ҳар 5 сол як бор аз санҷиш мегузаранд. ин тағйиру иловаҳои навро ба қонуни адвокатура дирӯз вакилони Маҷлиси намояндагон қабул карданд. бар пояи тағйироти қабулшуда ба қонуни адвокатураи Тоҷикистон, аз ин ба баъд вакилони мудофеъ наметавонанд дар мурофиаҳо аз хешу табори худ ҳимоят бикунанд ва адвокате, ки як дафъа доғи судӣ бо қарори додгоҳ гирифтааст, дигар ҳаққи фаъолият дар ин бахшро барои ҳамеша аз даст медиҳад. тағйирот дар қонуни нав инчунин афродеро, ки душарвандӣ дорад, аз фаъолият дар низоми адвокатӣ дар Тоҷикистон маҳрум мекунад. вазири адлия Рустами Шомурод ҳангоми баромаданаш дар парлумон гуфт, ҳадаф аз тасвиби ин қонун накашидани лаҷоми адвокатҳо, балки боло бурдани сатҳи тахассусии онҳост ва мақсад аз ин афғон ё беҳтар кардани хизматрасонии вакилони дифоъ аст. ҷорӣ кардани таҷрибаи санҷиши вакилон танҳо барои баланд бардоштани савияи тахассусии онҳост. аз ин тадбир аз вакили дифоъ шудани афроди тасодуфӣ ҷилавгирӣ мекунад. ҷавби пештари мутахассисони болаётати соҳа ва маҳкумоти адвокатӣ пешгирӣ намудани ҳолатҳои коррупсионӣ
баланд бардоштани масъулияти касбӣ ва тартиб бахшидани қобилияти адвокатӣ ва бо ин васила таъмини риояи муқаррарот конститутсионӣ дар хусуси кафолати ёрии тахассусии ҳуқуқӣ дар тамоми марҳалаҳои тафтишот ва мудофиаи судӣ мебошад. аз ҷумла ба моддаи 10 илова пешниҳод шуд ки мувофиқи он агар адвокат қаблан дар баррасии парванда ба ҳайси машваратчии халқӣ иштирок карда бошад ё ба машваратчии халқӣ муносибатҳои ишторӣ дошта бошад, ҳуқуқи дар парвандаи мазкур ба сифати адвокат баромад карданро надорад. зеро моддаи 34 кодекси мудофиаи ҷиноятии ҷумҳурии Покистон машваратчиёни халқӣ ҳангоми ба амал баровардани адолати судӣ аз тамоми ҳуқуқҳои судя истифода менамоянд. раиси палатаи поёнии парлумон Шукурҷон Зуҳуров аз норизоятии иттиҳоди адвокатҳо аз тағйиру иловаҳо ба қонуни адвокатура ёдоварӣ кард, дар ҳоле ки вакилони мудофиъ гуфта буданд қонуни нави адвокатура озодии онҳоро маҳдуд мекунад. Бисёре аз вакилони мудофиъ дар Тоҷикистон аз тасвиби тағйиру иловаҳо ба қонуни нав дар бораи фаъолияти адвокатӣ изҳори ташвиш доранд. Мустақилияти адвокатҳо дар инҷа коста шудааст. адвокатҳо ягон масъала ҳал карда наметавонанд дар адвокатура. яъне вазорати адлия ҳамаи масъаларо ба дасти худ гирифта, оянда бо мебинем ки адвокатҳо кани чӣ кор карда метавонанд дар ин масъала. ҳозир ки дар ворид кардани тағйироту илова қонуни адвокатура, қонуни асосии адвокатура ки сухани адвокатура ягон кас напурсиду гӯш накард, дар оянда ба фикрам адвокатура ягон суханашонро гӯшам намекунанд, ягон мустақилиятам ҳис карда намешавад. касе аз тарафи маҳкумотҳои давлатӣ чизе ки нисбат ба адвокатҳо ворид мекунанд, ҳамон қобили қабул шудан мегирад. ин бо мақсади гӯё ки тоза кардани қатори адвокатҳо ва аз тарафи адвокатҳо касбӣ расониндани ёрии ҳуқуқӣ ба аҳолӣ. ҳамина асос ва сабаб пешниҳод карданд ки ҳама ин боҳона мебошад. Муҳиддин Кабирӣ, раиси ҳизби мамнӯъ эълоншудаи Наҳзати Исломии Тоҷикистон дар Вена бо сиёсатмадорони баландпояи аврупоӣ мулоқот ва дар конфронси байналмилалӣ суханронӣ кардааст. Дар ин бора сомонаи Паёмнет хабар медиҳад. Кабирӣ вазъи сиёсӣ ва амниятии минтақаи Осиёи Марказӣ, поймолшавии ҳуқуқи башар ва фишору таъқибот ва сиёсатҳои сарпакӯбагароёна алайҳи гуногунандешагон аз ҷумла аъзо ва ҷонибдории ҳизбаш аз мавзӯъҳои асосии мулоқотҳо ва суханронӣ дар ин конфронс буданд. сиёсатмадор ба таври мисол аз кишварҳои минтақа афзудааст ки саркӯб кардани мухолифин ва гуногунандешагон ба баҳонаҳои гуногун як шеваи маъмулӣ дар давлатдории ин кишварҳо гаштааст ки мутаассифона кишварҳои пешрафта ва созмонҳои байналмилаливу минтақаӣ ба хотири манофеи худ онро нодида мегиранд. раиси ҳизбӣ дар Тоҷикистон мамнӯъ эълоншудаи Наҳзати Исломӣ ҳамчунин қайд кардааст ки дар маҷмӯъ ин рафтори духура боиси кам гаштани эътимоди ҷомеаҳои кишварҳои Осиёи Марказӣ ба арзишҳои демократӣ ва гароиши бештари ҷавонон ба гурӯҳҳои ифротӣ ҳамчун ягона роҳи тағйири вазъият мегардад ки исботи он дар пайвастии шумораи зиёде аз ҷавонон ба ин гурӯҳҳо мебошад. Анатолий Антонов, ноиби вазири дифои Русия, аз таҷаммуи ҷангиёни давлати исломӣ дар шимоли Афғонистон наздики марзи Тоҷикистону Туркманистон изҳори нигаронӣ кардааст. ӯ ин нуқтаро дар ҳошияи ҳамоиши вазирони дифои кишварҳои Осиёи ҷанубу шарқӣ изҳор доштааст. Аз 34 музофоти Афғонистон давлати исломӣ аллакай ба 25 музофот роҳ ёфтааст. махсус моро таҷаммуи ҷангиён дар шимол дар наздикии сарҳади Тоҷикистону Туркманистон нигарон кардааст. нигаронии Русия дар ҳолест ки аз охирин тафқияти ҳифзи сарҳадоти Тоҷикистон дар меҳвари мулоқоти раисҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон бо сарвазири Русия Дмитрий Медведев қарор дошт. дар ҳамин ҳол вазъ дар сарҳади Тоҷикистон Афғонистон пурташвиштар мегардад. ҳолатҳои задухурди сарҳадбонони тоҷик бо қочоқбарони афғон таи чанд ҳафтаи охир ба маратиб афзудааст. бино ба иттилои сараясати нервҳои сарҳадии кишвар аз шаби 2 ба 3 ноябр соати 1 шаб дар яке аз дидбонгоҳҳои сарҳадии отряди сарҳади ҳамадонӣ задухурди мусаллаҳона сурат гирифтааст. як гурӯҳ қочоқчиёни афғон зимни убури ғайриқонунии марзи давлатии Тоҷикистон ба муқовимати марзбонон дучор шуда аз тариқи Қамишзор дубора ба самти Афғонистон фирор намуданд. баъди фирори қочоқчиёни афғон аз ҷои ҳодиса тахминан 20 килограмм чарс ва 1,5 килограмм героин дарёфт шудааст.
در حاشیه این موضوع دیروز یک شهروند 26 ساله تاجیکستان را دادگاه ولایت استراخان برای انتقال 82.5 کیلوگرم گیرین و 16 سال زندانی نظامش سخت محکوم کرد. طبق اطلاعات خدمات فدرالی مبارزه با گردش مواد مخدر روسیه ایلهام سعیدوف این مقدار گیرین را با ماشین بارکش تابستان سال گذشته از تاجیکستان به نزد مسکو انتقال داده است. این ماشین از سنجش مقامات نظارتی سه کشور گذشت ولی یگان نهاد گیرین را دریافت کرده نتوانسته است. تنها بعد آنکه سوزشواری ماشین به ظرفها ریخته شد، ماده سفید تشکیل گردید که به خلاصه تشخیصگران گیرین می باشد. به اطلاع منبع در 180 لیتر سوزشواری 50 کیلو گیرین و 3.5 کیلو گیرین باقی مانده در داخل تجهیزات مبلی دریافت گردیده است. خدمات فدرالی مبارزه با گردش مواد مخدر حساب کرده است که گیرین انتقال داده سعیدوف در بازار سیاه 800 میلیون روبل ارزش دارد. بینندگان گرامی، اینجا به پایان برنامه امروز رسیدیم. برایتان خبرهای خوش و سرور زندگی را تمنا می نماییم. تا بخش نوبتی، خدا نگهدارتان.